ромит минтақаи пур аз асрор, минтақаи пур аз мӯъҷизаҳо, манзараҳои зебо, обҳои мусаффо, чашмаҳои софу беғубор, руди кофарниҳон, халқи заҳматкаш, таърихи чандин асра, мардуми фарҳангдӯст, ҳунарҳои мардумӣ, ҷавонони ватандӯст. Ин ҳама дар барномаи Дурдонахои Ромит. салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанон ва нафароне ки ин лаҳза моро мебинанд, инчунин ҳамватанони бурунмарзие ки берун аз кишвар, яъне дар ғарибӣ мебошанд. Нашри навбатии барномаи имрӯзаи мо бошад бахшида ба солҳои рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо қарори кумитаи сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои 2015 ва 2020-ро 5-солаи солҳои рушди сайёҳӣ эълон намуда буданд ва соли 2018-ро бошад соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон намуда буданд. аз ҳамин лиҳоз солҳои 2019 ва 2021 бошад солҳои рушди деҳот ва ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳуриямон эълон гардидааст. 2015 сар карда то ин ҷониб дар ҷумҳуриямон ба хотири рушду вусъат пайдо кардани соҳаи сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҳар гуна иду ҷашнвораҳо, фестивалҳо, симпозиумҳо, озмуни либосҳои миллӣ, хӯрокҳои миллӣ ва консертҳо гузаронида мешуд, то ки диққати сайёҳон боз ҳам ба кишвари азизи мо бештар гардад. чуни ташкилоти сайёҳии умумиҷаҳонӣ Тоҷикистонро кишвари сайёҳӣ эълон намуда ва аввалин бор форуми Таҷикистан край туризма эълон намуд, ки дар ин форум якчанд намоишҳо ба монанди «Добро пожаловать в Хатлон», «Древний сол», «Добро пожаловать в Рашская долина», «Памир Крыша мира», «Национальные блюда» ва ғайраҳо барпо карда шуд, ки барои боз ҳам рушду вусъат пайдо кардани соҳаи сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон буд. бо дастур ва иқдомҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби Олӣ Эмомалии Раҳмон дар ҷумҳурии Тоҷикистон якшам иншоотҳои замонавию сайёҳӣ, инчунин барои истирохату табобат сохта ба истифода дода шуд, ба монанди Сафеддара, Гулобод, Зайрон, Ёс, Пули Сангин, Баҳористон, Спаҳаят, Акваклуб, Сатур, Кохи Малика, Куран ва ғайраҳо, ки то ки диққати сайёҳон ба кишвари азизи мо боз ҳам дучанд гардад. ғайр аз ин якчанд меҳмонхонаҳои панҷситорага, инчунин осоишгоҳҳои табобатӣ сохта ба истифода дода шуд, ки дорои сертификати умумиҷаҳонӣ буда, ба монанди Зумра, Хоҷаобигарм, Афсити, Шоҳанбарӣ, ки дар тамоми фасли сол дарҳои худро барои мизоҷон во карданд. айни ҳол бошад, мо ҳузур дорем дар дараи Ромит, дар яке аз минтақаҳои сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ҳамасола сайёҳони зиёде барои истироҳат ва табобат ба ин ҷо меоянд. ин ҳам осоишгоҳи Зайрон мебошад. аз шаҳри Душанбе то ба осоишгоҳи Зайрон ҳамагӣ 55 километр роҳ мебошад. осоишгоҳи Зайрон бошад асосан аз ду қисмат иборат аст: Зайрони боло ва Зайрони поён. асосан мардум ё ин ки сайёҳон Зайрон ба хотири табобат меоянд, зеро ки аз рӯи гуфтаи олимони соҳаи обшиносӣ дар таркиби оби шифоҳии Зайрон
бисёри моддаҳои кимиёвӣ ба монанди сулфур 60%, намакҳои минералӣ натри кали 40% ва инчунин гази камсулфидии карбон дида мешавад. ба ҳамин хотир гармчашмаи ин ҷо барои бисёри бемориҳо ба монанди дарди пойҳо, остеохондроз яъне намакҷамъшуда, бемориҳои пӯст, простатит ва ғайраҳо муолиҷа мебахшад. дӯстони азиз, ҳамин нуқтае мебошад ки оби шифоҳии Зайрон аз зери замин дар чуқурии 750 метр бо як фишори баланд дар дараҷаи 48-50-55 дараҷа гармӣ яъне ки ба берун мебарояд. барои бисёри бемориҳои шуш, ҷигари зарпарвиншуда, гурдаҳои сангдошта ва сактаи дилдошта дар омадан ба оби шифоҳии Зайрон иҷозат дода намешавад, зеро ки нафарони табобатгиранда тибқи тавсияи духтурони ин ҷо ҳар рӯзе бояд як маротиба 15-20 дақиқаи обозӣ кунаду ва ин корро муддати 7 то 10 рӯз анҷом бояд дод. осоишгоҳи Зайрон аз соли 1960 асри гузаштааст ки то ин ҷониб фаъолият мекунад. дар ин мавзеи хушбоду ҳавои дилошуби кишварамон айни замон меҳмонхонаҳои замонавӣ бо дорои утоқҳои якнафара, дунафара ва бисёрнафара ки ба ҳама шароитҳо муҳайё гаштааст, инчунин майдончаҳои варзишию ҷойҳои дилхушкунӣ ба чашм мерасад, ки дар тамоми фасли сол дарҳояш барои мизоҷон кушода мебошад. дӯстони азиз, ин буд нашри барномаи имрӯзаи мо ки дар бораи соҳаи сайёҳӣ дар ҷумҳуриямо ва яке аз мавзеъҳои сайёҳии ҷумҳурии тоҷикистон осоишгоҳи Зайрон буд. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, ба шабакаи мо обуна шуданро фаромӯш насозед, дар комментария фикротонро нависеду лайкро пахш намоед. то барномаҳои дигар шоду сарбаланд бошед. хай дӯстон.